салом дӯстони азиз, боз ҳам подкасти AI News подкаст ва имрӯз ҳам бо ҳамроҳи Хуршед мо баъзе хабарҳои олами зеҳни сониро имрӯз баррасӣ мекунем. Салом Хуршед. Ассалому алайкум. Хуршед, имрӯз якчанд хабари ҷолиб буд ки ман мехостам ки баррасӣ кунем ва ба фикрам як хабари дигара бо худат ҳам дорӣ ки вай алоҳида худат фаҳмондана дар кор ки гап дар сари чӣ рафта истодааст. Яке аз хабарҳое ки ин ҳафта баромадагӣ буд он аст ки ширкати OpenAI ки аллакай бо воситаи ChatGPT ҳамаи мо вайро мешиносем, як девайси нав мебарорад, таҷҳизоти нав, гӯшмонакҳо, наушники. Умуман наушникҳое ки воё мехоҳанд бароранд, яке аз нафароне ки дар ҳамин чиз даст дорад Ҷони Айв аст, яъне дизайнери собиқи ширкати Apple, яъне ки аз рӯи дизайн шояд ки ба ҳамин AirPods-у ба чизҳои молу маҳсулоте ки ширкати Apple мебарорад хеле наздик шуданаш мумкин аст, чунки ҳамон дизайнер дар сари ҳам кор кардагиаст. Дар бораи ин хабараш ки OpenAI таҷҳизоти худашро мебарорад хеле зиёд баромадаги буд, лекин гап дар сари худи таҷҳизот не, гап дар сари шакли истифодаи зеҳни сунъӣ рафта истодааст. Яъне онҳо ҳаракат карда истоданд ки аллакай такя ба истифодаи овозии зеҳни сунъӣ кунанд. Яъне ки пештар агар ки ба тариқи матн истифода мебурдем, худи Сэм Алтман ҳам дар кадом як мусоҳибаҳои худаш гуфтае буд ки ҳамин шакли овозиро истифода мебаранд бисёртар, ё ин ки мардум мехоҳад ҳамин чиз истифода барад дигар. Фикр намекунӣ ки дар ин ҷо метавонанд ки камакак хато кунанд аз нуқтаи назари он ки ин гуна таҷҳизотҳо пештар ҳам баромадагӣ буд? Гап дар сари на фақат гӯшмонакҳо меорад, якчанд таҷҳизот баромадагӣ буд ки масалан дар шакли девайси алоҳида буд, камера дошт, проекторча дошт ки вай тариқи проектор истифода мебурданду идора мекарданд. Акнун бошад мехоҳанд ки ҳамаи моро одат кунонанд ки тариқи овозӣ истифода барем, ё ману ту пир шудагием ки ба мо осонтар аст ки матн қатӣ кор кунему, насли нав одат кардагиаст ки боз ҳам ҳамон тариқи овозӣ истифода барад. Яъне гап дар сари чӣ аст? Ту чӣ фикр дорӣ дар бораи ҳамин хабар ва дар бораи ҳамин гуна таҷҳизот? Вобаста ба он ки чунин таҷҳизот зарур аст ё не, фикр кардан лозим аст ки масалан айни замон мо маҳдудият дорем ё не барои бо ин роҳ истифода бурдани зеҳни сунъӣ. Айни замон мо ягон маҳдудият надорем. Мо метавонем масалан ҳамон гӯшмонакҳои оддиро истифода барем ва ҳамун зеҳни сунъиро дар телефони мобилии худ ки кор карда истодааст истифода барем. Аммо то чӣ дараҷа ин чиз паҳн шудагӣ аст, аз зиндагии ҳаррӯзаи худам гӯям агар қариб ки не, барое ки хеле кам лозим аст. Масалан ва дигар тарафи кор чӣ аст ки онҳо гуфтагианд ки аз ҷиҳати техникӣ нигоҳ кунем агар худи ҳамин гӯшмонакҳо масалан дар онҳо боз зеҳни сунъӣ гӯем ки дар дохили худашон мешавад, то ки онро офлайн истифода бурдан тавонанд. Аз ин ҷиҳат хуб аст. Лекин албатта ки чӣ зарурият ҳаст масалан барои ба офлайн гузаштан, вақте ки ҳаст моделҳои пурқувваттар ва хубтар мефаҳмидагӣ ки онҳо онлайн кор мекунанд масалан. Ва дигар тарафи он чӣ ки дар зиндагии ҳаррӯза танҳо барои суҳбат кардан бо зеҳни сунъӣ маънои бисёр надорад. Барои он ки ин чиз як гӯем агар инструмент аст, инструменте ки барои баланд кардани маҳсулнокии кор, барои осон кардани кор истифода бурда мешавад, на ин ки барои суҳбат кардан ё ягон хулоса ба омадан, масалан барои фикр кардан. Фикр кардан ҳар кас худаш фикр мекунад ва аз ин ҷиҳат гирем агар зеҳни сунъӣ ба мо ягон фоида ҳам надорад ба мисли зеҳни сунъии овозӣ. Дигар тарафи кор чӣ аст ки дар кадом намуд мешавад? Масалан агар гӯем ки хеле ки Google Assistant аст ё ки Siri ҳаст дар телефонҳои мобилӣ, мо онҳоро истифода мебарем ва дар ҳақиқат ин чиз ба мо як фоида мерасонад барои он ки идора кардани таҷҳизотро осон мекунад ин чиз. Лекин наушник гӯшмонак худаш чӣ таҷҳизоте аст ки бо зеҳни сунъӣ бошад ки бо корро бо он осон кунад? Яъне ки дар ин ҷо сухан дар бораи новобаста истифода бурдани зеҳни сунъӣ меравад. Аз дигар тарафи кор, то ҳамин зеҳни сунъӣ баромаданаш, масалан то LLM-ҳо баромадану то OpenAI баромаданаш, таҷҳизотҳое буд ки масалан ба мисли диктофон буд, AI транслейтерҳо масалан дар асоси зеҳни сунъӣ онҳо тарҷума мекунанд. Масалан
و در اینجا هم اینترنت لازم نیست، میتونیم اون رو نوابسته استفاده بریم. و سوال در این است که تا چی درجه مثلا همین تجهیزات ها استفاده وسیع را یافتن. به فکر من آنقدر هم استفاده وسیع نیافتن. آنها هستند در بازار، لیکن خیلی کم لازم است. برای چی؟ برای آنکه شاید اگر که در گویم الگوریتم کار آن یگان خطایی پیدا شود، باید که ما انتظار شده ایستن استفاده برنده تا آن اصلاح میشد مثلا و تا ورسی نو آن میبرد و تجهیزات آنها به مثل لازمه کار کردن را شروع میکند. در مثال دیگر که اگر مثلا آنلاین ترجمان ها هست، گوگل پیگواچکن، یاندکس پیگواچک، وقتی که ما آنها را استفاده میبریم یک تاش نتیجه خطا داد به دیگرش میداریم مثلا نتیجه درست‌تر میگیریم. از همین لحاظ به فکر من این چیز تنها برای گیم خایپ که در این گوشمانک ها مثلا ذهنی سونی هست یکان فایده رساند، لیکن در اصل فایده پرکتیکی، فایده راسیونالی آن را گفتن دشوار است که فایده دارد یا نه. شاید یکی از لایه‌های باشد که خیلی مثل متافسیلی نها برین یکی از دیدن یکان پتانسیلش رو، اما در رفتی کار کردن آن شاید فهمند که آنقدر هم لازم نیست و شاید که این چیزها به استفاده برندگان نیز نبرد. خیلی میبینیم چی طور میشه. یا اینکه میتواند که یک قدم استراتژی باشد که ما هم در همین ساحه مثلا کار کرده استودیم، گفته برای جلب سرمایه الهی، برای بازارهای نو رو کشف کردن، یا اینکه مثلا حاضر شاید که وقتش نامدگی است همین چیزا. مثلا خودی همین ذهنی سونی هم همین ساحه الکی از سالهای 50 اینجا کار کرد شده استوده است، یعنی که زمینه علمیش پس 50 سال زیاد قریب 60 70 سال می شود که الکی موجود است و در اساس همون زمینه های علمی این چیز ساخته شد، اما وقتش نرسیده بود. حتی در همین دوره رشد ذهنی سونی در تاریخش یک مدت وقتی بود که دل همه ماندگی بود، همه علمایی که در همین ساحه کار میکردند و یا الکی دلگیر شده بودند، دل مانده شدند، چون که یگان پیشروی یگان پروگرس نشده بود همون دوره و فکر کردن که این هم یک ایده خالی است، پوچ است، کار نمیکند، نمیشود. از روی نظریه شاید که یگان وقت ممکن که شود، لیکن همون دوره به خلاصه آمده بودن که تمام بعضی حتی علمای بودن که تا جا میدونم مثلا سمت فعالیتشان هم دیگر کردن، سمت کشف تحقیقات علمیشان هم دیگر کردن، چون که دلشان از ذهن سونی، از همین ساحه ذهن سونی ماندگی بود. اما چقدر که وقت نشان داد یک وقتی معین در کار شد که همین تجهیزات رشد کند، تکنولوژی رشد کند، دسترسی به داده ها باشد و غیره و هکذا، که در همون اساس نظریه پیشتره این امروزه رشد ذهن سونی را همه ما شاهد شده توانستیم. شاید که این هم همین خیلی است که مثلا خودی ایده خوب است، اما از زمان خود بر وقتتر به وجود آمده است. مثلا توجه من بعض وقت اهمیت میدهم نسل جوانتر نظر به ما خصوصا پکلینی یازو کی میگن الفایو از اینا پیشتر و دیگر، یعنی اینا کم دیگر خیلی معاشرت میکنن با همه ذهن سونی، دیگر خیلی مناسبت میکنن، بسیارتر طریق آوازی صحبت میکنن قطعش. شاید که برای همین نسل نو جلب کردن باشد که یعنی برای گسته ایستادم که برای من تا حال را هم خیلی مشکل است که همین پادکست ثبت کنیم و در همین یک جا شینیم صحبت کنیم. خوبتر میشه در بعضی حالات ها که متن نویسم دستم، قطعی نظر به اونه که یگان چیز آوازی فرستم، آوازی رو کم میفرستم همون دوره ای که در حقیقت ضرور باشه که دونم که همون هم صحبتی من مثلا عین زمان برای آوازی گوش کردنش قلایتر است نظر به اونه که متن من نخواند و غیره و هکذا. یعنی هزار یک چیز فکر میکنم بعد میشینم و یگانچه آوازی ثبت میکنم. نسل نه برعکس آسانتر برای وی است که همون حتی تلگرام قطعی آوازی یگانچه فرستد ثبت نظر به اونه که نویسد. شاید که این خیلی باشد که یعنی که برای مخصوصا همین نسل نو، نسلی که میخواهد که طریق آواز صحبت کنه، برای همینا روانه کرده شده باشد همین چیز. سوال خوب. از نقطه نظر سرمایه گذاری اگر فکر کنیم، هرچی طوره که معلوماتی بسیار است که ذهنی سونی، ساحه ذهنی سونی در بازار یک پوزیر است که ورم کرده رفته ایستاده است. از همین سبب برای آن را باز ورمتر کنندن، باز کلانتر کردن
масалан соҳаҳои нав, бозорҳои навро инҳо бояд кашф кунанд, ки то ки сармояи нав боз ҷалб кунанд. Аз ин ҷиҳат 100% дуруст аст масалан ин равиши фикрронӣ. Ҳарчанд ки шояд ки онҳо донанд, ки масалан ҳамин гӯшмонакҳо ҳеҷ кас ба лозим нест, масалан ё ки аудитори бисёр ҳам нест, талаботаш ҳам нест, лекин ё ки онҳо аллакай сармояҳое доранд, ки бо талаботи масалан сармоягузорон онҳоро аз худ кунанд, гӯем ки ба маънои нағзаш не, то ки онҳо гиранду ҳамон маблағҳои пулиро истифода баранд, то ки бозори навро ё ташкил кунанд ё кашф кунанд, ё ки онҳо аллакай масалан мехоҳанд, ки сармояи навро ҷалб кунанд ва аз ҳамин лиҳоз бозорҳои навро гӯё ки ба бозори нав даромаданашонро нишон додан мехоҳанд. Масалан ба ғайр аз ин боз хабаре буд, ки OpenAI масалан дар барномаҳои таълимӣ бо ҳамроҳии якчанд масалан давлатҳо аллакай шартнома бастагӣ ҳастанд ва дар шакли гӯем эксперименталӣ онро истифода бурда онро масалан ҳамон дастрасиро ба моделҳои OpenAI кушоданиянд, то ки мактаббачаҳо, то ки муаллимҳо онро истифода бурдан тавонанд. Ин ҳам яке аз кашф кардану гӯем кушодани бозори нав аст, ё ки нишон додани фаъолият, ки мо на танҳо LLM дорем, балки мо ин LLM-ҳоро роҳи истифода бурданашро ҳам кофта истодем. Масалан онҳо LLM-ро бироварданд, айни замон чӣ қадар одам истифода мебарад ва ин рақамҳо гӯем агар як қуллааш ба омадарасидагӣ аст, барое ки хеле хеле дар аввал истифодабарандаи зиёд дар муддати кӯтоҳ омад ва истифодабаранда ки масалан намонад, истифодабарандае ки нав намонад, чӣ тавр онҳо аудитори худро зиёд мекунанд ва аз ҳамин сабаб онҳо бояд ки роҳҳои навро масалан кашф кунанд. Хай ин таҷҳизот мебарояд ё не мебинем, лекин барояд набарояд ба фикрам вақте ки дар мисоли худат гуфтӣ, ки ба ягон кас аудиосообщение фиристодан қулай аст, ноқулай аст фикр мекунӣ. Ҳастанд одамҳое, ки аз ману масалан синну солашон калонтар аст, лекин бо онҳо бо ҳамин аудиосообщениҳо суҳбат кардан осонтар аст. Ин чиз ба фикрам аз ҳар шахс худаш вобаста аст, нисбат ба он ки гӯем поколениҳо ё ки фикрронии одамҳо. Ва аз ҳамин сабаб, лекин дигар тарафи кор чӣ аст, ки ин наушникҳо, ин гӯшмонакҳое, ки дар дохилашон зеҳни сунъӣ аст, онҳо ба мо чиро осон мекунанд? Масалан ба ман ҳамин чизаш нофаҳмо аст, ки онҳо чӣ корро осон мекунанд? Аз зеҳни сунъӣ доштани онҳо чӣ фоида ҳаст масалан барои истифодабаранда? Танҳо суҳбат кардан бо ҳамон LLM ягон маънои он қадар бисёрам надорад. Хай гуфти худат бо мешинем, мунтазир мешавем ки дар оянда чӣ мешаваду чӣ гуна натиҷаҳо метиҳад. Хай ин хабари дигаре буд, ки худат аллакай гуфтӣ дар борааш. Ҳамон танҳо шояд ки қайд кунем, ки дар бораи он ки OpenAI мехоҳад, ки бо кишварҳои алоҳида ба як ташаббуси нав ҷорӣ карда истааст, то ин ки ба системаи маорифи ҳамин кишварҳо истифода бурдани зеҳни сунъиро омӯзонад ва ҷорӣ кунад умуман. Ва ин як ташаббусе ҳаст, ки аз кишварҳои Осиёи марказӣ танҳо Қазоқистон ба он чиз ворид шудагӣ аст, аз рӯи эълоне ки дар сомонаи OpenAI баромада буд. Хай дар умум ина ҳам як шита мунтазир шудан дар кор аст. Фикр мекунам аз кишвари мо ҳам шояд ки дар кишвари мо ҳам шояд ки ягон ҳамин гуна ташаббусҳо ҷорӣ шудаан гиранд, чунки хоҳему нахоҳем зеҳни сунъӣ ба ҳама соҳаҳо ворид шуда истааст ва соҳаи маориф ва соҳаи тиб дигар фикр мекунам ин соҳае нест, ки бояд истисношаванду баръакс бояд ки ба ин соҳаҳо бисёртар ворид шавад, чунки ҳар қадар бисёртар ворид шавад, ҳамон қадар бисёртар шояд ки як натиҷаи хубу беҳтар ба даст орем. Хуб, ин чиз як тараф истад. Пас ин як хабаре буд, ки мо метавонем ки дар борааш ҳатто баҳсам кунему. Як хабари дигар ҷолиб аст, ҳамчун нафаре, ки ман худам бисёр чиз вақтҳои охир аз ин соҳа дар ин самт истифода мебарам ва худат ҳамчун барноманавис то чӣ андоза истифода мебарӣ. Дар яке аз суҳбатҳо гуфта будӣ, ки истифода бурда истодаӣ кам соҳиби vibe coding. Ва хабар ҳамин аст, ки яке аз стартапҳои ҳиндӣ Emergent $70 миллион барои рушди платформаи vibe coding худаш сармоя чӣ кард ҷалб кардагӣ аст. Аммо гап дар сари Vibe платформа як тараф истода, умуман худи Vibe Coding як бор суҳбат кунем. Биё як бор фаҳмонем ба он нафароне, ки шояд ки ҳамин мафҳума якум бор мефаҳманд. Vibe Coding вақте ки одам худаш неву зеҳни сунъӣ барои вай кодро менависад.
ин дар умум кардагоем агар. Яъне ба ин маъноро дорад, ки ҳамин воридшавӣ ба барноманависӣ аллакай ба маротиб сабуктару пасттар шуда истодааст. Яъне пештар барои он ки кодҳоро нависем, ман дар ёдам ҳаст, ки якчанд сол пеш вақте ки забони барноманависии Python-а каму беш хостам, ки омӯзам, аз худ кунам, ман 1 моҳ рухсатии меҳнатӣ гирифтам. 1 моҳи дароз ман танҳо фақат китоб хондаму наворҳои омӯзишӣ хондаму ҳамон вазифаҳое, ки дар ҳамон китобо буд, ҳамаашо иҷро кардам. Яъне барои он ки барномаҳои якуми худама нависаму он чизе, ки ба худам мехостам гирам, ман 1 моҳ вақтама танҳо барои ҳамин чиз ҷудо кардам. Ҳамаги 4-5 соат дар як шабонарӯз хоб мерафтаму 20 соати дигараш фақат барноманависӣ буд, омӯхтани барноманависӣ. ҳамун ҳам он дараҷае ки ман омӯхтам, дараҷаи танҳо воридшавӣ буд. Шояд ки ба junior ҳам нарасад, ҳамон чизе ки ман дар бораи Python медонистам. Аммо ҳозир метавонам ки ба Chat GPT ё ин ки ба Antigravity, Google, ба Codex-у дигар гӯям, ки танҳо фаҳмонам, ки чӣ кор кардан мехоҳам. Айни дирӯз фарз кардем, ман намедонам ин барноманависагиам оё кор мекунад ё не. Гуфтам, ки барои китобхонакҳои электронӣ якта барномаи оператсиониша навис. Вай бо истифода аз барномаи C, ки ман умуман бо ин барнома шинос нестам, бо ин забони барноманависӣ, бо ҳамун истифода аз вай навист ҳамон кодаша. Як шаби дигар шиштаму як платформа барои гузарондани квизҳо сохтам. Ҳоло имрӯз пагаш шояд ки онлайн ба ҳама нишон диҳам ва чӣ мегӯянд, кушоям дастрасиро. Лекин гап дар сари вай, ки он чизе, ки ман агар ки мешитаму менависам, якумаш ки омӯхтанам дар кор буд ҳамаи забонҳои барноманависиро. Дуюмаш ин ки агар ки худам ҳам наомӯзам, як дастаи алоҳидаи коргароро, барноманависоро ҷалб кунам, ки ва ё нависанд мувофиқи тиқ задани ман. Шояд ки барои ҳамин кор камаш 1 моҳ вақт мерафт. Аммо бо ёрии Antigravity, бо ёрии чӣ буд вай, Claude Code, бо ёрии Codex-и OpenAI, ман ҳамаша аралаш истифода бурдам. Тахминан 2-3 шаб дар кор шуд, ки ҳамин чиз тайёр шавад. Яъне якчанд соатӣ ҳар рӯз кор кардам дар сари ҳамн барнома, тайёр шуд аллакай. Худат ҳамчун барноманавис ба ин чиз чӣ гуна менигарӣ? Конкуренсия бисёр шуда истодааст ё ин ки барноманавису аз ҳеҷ чизо наметарсанд? Аз нуқтаи назари бозор нигоҳ кунем, масалан истифода бурдани зеҳни сунъӣ ягон масалан ба барномасоз бартарият ҳам намедиҳад ва онҳое, ки онро истифода мебаранд, ба онҳо гӯем агар ягон чизи таъсири манфӣ ҳам надорад. Барои чӣ? Барои он ки айни замон нигоҳ кунем агар, дар ҳақиқат суръати корро зиёд мекунад. Масалан, лекин барои он суръати кор зиёд шудан бояд, ки барномасоз шинад, бо ин зеҳни сунъӣ суҳбат кунад, яъне қуввати худро сарф кунад ба ҳар ҳол. бале кораш осонтар мешавад, бале кораш шояд ки тезтар шавад, лекин ин маънои онро надорад, ки масалан барномасозҳо талабот нест шуда истодааст. Ин танҳо барномасозҳоро, маҳсулнокиашро хеле зиёд мекунад. Аз касеро зиёд мекунад, аз касеро кам мекунад. Масалан, кам кардани он дар кадом ҳолатҳо ҳаст, ки вақте ки нигоҳ кунем агар чӣ тавр масалан вайб-кодерҳо, агар гӯем, ки ин як гурӯҳи одамҳое, ки умуман барномасозиро сарфаҳм намеранд, умуман намефаҳманд, ки чӣ тавр барнома сохтан лозим аст, инҳо баръакс душворӣ мекашанд дар асл. Ҳарчанд ки натиҷа ба даст меоранд, ҳарчанд ки мегӯем, ки масалан коди зеҳни сунъӣ навиштагиаш аз рӯи промптҳои онҳо кор кард ва дар ҳақиқат масалан барномаҳои кормекардаги зеҳни сунъӣ менависад, лекин чӣ тавре ки мебинем дар бозор, масалан дар бозори барномаҳои мобилӣ, ягон барномаи назаррас нест, ки зеҳни сунъӣ танҳо онро сохтагӣ бошад. Ё ки дар бозори барномаҳои гӯем, ки агар ки масалан дар шакли Photoshop ё ки ягон чизҳои барномаҳои бо қуввате, ки онҳо масалан нархи гарон доранду ва бозор хост, ки гӯем агар ягон алтернативни вариантҳои альтернативӣ созад, ин дар ин соҳа ҳам натиҷа нест. Яъне ки шояд дар ҳаққи вазифаҳо ҳамин LLM-ҳо натиҷаҳои хуб диҳанд. Масалан, ман худам дар корам дар ҳақиқат истифода мебарам ва вақтҳои охир ҳаракат мекунам, ки моделҳои локалиро истифода барам. Барои он ки боварӣ нест ба моделҳои онлайн ва онҳо суст кор мекунанд. Моделҳои локалӣ якумаш ки тез кор мекунанд.
ва дар ҳақиқат ҳам масалан бисёр корҳоро осон мекунад. Лекин вақте ки ба чӣ қадаре ки мо ба ҳамон модели забонӣ гӯем агар мехостаги чизаморо пурратар фаҳмонем, ӯ натиҷаи хубтар медиҳад. Ва барои фикра моро хушрӯ пурра фаҳмондан, мо бояд он чизро худамон сарфаҳм равем. Масалан, ҳамон як чизе ки гӯем агар vibe coder дар ин тараф LLM истифода мебарад ва ман ҳамчун барномасоз онро истифода мебарам, натиҷаҳои мо аз рӯи суръат, аз рӯи итератсияҳо шояд ки фарқ кунад. Масалан, он чӣ ки ман мехоҳам, ман метавонам ки вобаста ба хай донишу малакае ки ҷамъ шудагиаст дар ин солҳо, гӯям ки ба ман чиҳо лозим аст, чиҳоро модели забонӣ масалан ба назар гирад, чиҳоро ба назар нагирад. Ин чиз моменти муҳим аст, ки зеро вақте ки мо мегӯем ки чиро ба назар нагирад ҳам, ӯ натиҷаи дилхоҳи моро масалан қадамҳои камтар катӣ медиҳад. Шояд як қадам катӣ натиҷа диҳад. Вақте ки масалан гӯем ки одаме ки тамоман маълумот надорад дар соҳаи барномасозӣ ва мехоҳад барномаи худро бо зеҳнисунӣ созад, ӯ танҳо масалан мақсадҳои худашро мегӯяд. Он намедонад ки масалан хабар ҳам шояд ки надошта бошад ки чӣ нозукиҳо дорад ҳамин соҳа, ки пешакӣ огоҳ кунад LLM-ро ва дар ин ҳолат натиҷаи даркории худро бо итератсияҳои камтар гирад. Вақте ки мо намегӯем, LLM ягон randomization истифода мебарад ва ки маънои онро дорад, ки аз худаш ягон чизро мегирад, илова мекунад, илова намекунад. Масалан, он чизе ки мо гуфтагӣ нестем, ӯ ба фикри худаш кор мекунад. Мегӯяд ки шояд ки ҳамин чиз лозим бошад ва шояд ки ба мо дар кор набошад масалан. Лекин дар охир гирем агар коди кормекардагӣ, коде ки масалан барномае ки истифода бурдан мешавад LLM сохта диҳад агар, хай одаме ки масалан умуман вақт сарф кардагӣ нест барои омӯхтани барномасозӣ, хурсанд мешавад, барое ки ӯ натиҷаи мехостагиашро гирифт. Ҳарчанд ки дертар гирифт, лекин гирифт масалан. аз нуқтаи сифат чӣ? Хай аз нуқтаи сифат ҳам барои он ки мо донем ки масалан LLM коди генератсия кардагиаш то чӣ дараҷа ба сифат аст, мо бояд худ онро сарфаҳм равем ки сифати он чӣ қадар аст. Ё ки дигар LLM-ро масалан дар ин ҳолат пайваст кунем, то ки ӯ гӯяд ки коди генератсия кардагӣ дуруст аст ё не. Лекин ин боз масалан итератсияҳои иловагӣ дар мобайн ташкил медиҳад. Айнан ҳамин эксперимент ман ба ҳамин рӯзҳои наздик гузарондам. Ба 7 ки моделҳои забонӣ, дутоаш модели забонии чӣ буд? Локалӣ буд, яъне дар дохили компютерам кор мекунад. Ба ҳамаш як вазифа додам, ба 6 тоаш. Вақте ки ҳар 6 тааш гирифтанду навиштанд, аз ҷумла дар онҷа Qwen буд, Llama буд, Claude буд, ChatGPT, Grok ва боз якте дигар буд, ҳозир фаромӯш кардам. Хуб, хулоси гап, яъне 6 модели забонӣ барои ман ҳам як коди хурдакак навиштанду баъд ҳама 6 та чиз ино навиштагиро ба Gemini партофтам. Ба Gemini вақте ки фиристодам, гуфтам ки кадомаш масалан ҳамчун синьор разработчик, ҳамчун синьор барноманавис ҳамин чизҳоро анализ кун, таҳлил кун ва дар натиҷаи таҳлили худат камбудиҳошона ёб, муайян ки кадомаш беҳтару кадомаш бадтар наст ва дар асоси ҳамун камбудиҳои ҳаминҳоро ислоҳ кардан масалан варианти худата навис ҳамчун синьор барноманавис. Ва дар натиҷа вақте ки вай барномаша навист, дар асоси бо назардошти хатогиҳои ҳамаи ин дигар моделҳо, барномаи вай вақте ки ман сар додаму ҳамун корро доштагим, вазифаи доштагим иҷро кардам, яку якбора бе ягон хатогӣ иҷро шуд. Акнун намедонам рости гап ки барои ин ҳамчун эксперименти илмӣ нест, чунки барои он ки як илмӣ шавад, як натиҷаи дилхоҳ ба даст биёрем, як хулосаи ҷиддӣ кардан шавад. Бояд ки масалан 1000 маротиба, 100 маротиба ба худи Gemini ҳам алоҳида вазифа додан дар кор, ки худаш иҷро кунад, ба худаш анализ кунад ё ки барноманавис анализ кунад. Лекин дар ҳамин ҳолат ба як чӣ гӯям ҳолате дучор шудам, ки Gemini ҳамчун вақте ки таҳлил кард, ба фикри ман хубтар таҳлил карду бо назардошти ҳама хатогиҳое ки ин дигар моделҳо роҳ доданд, бо назардошти ҳавай аллакай худаш навишту барномае ки вай навист ҳамин хатогиҳоро ба назар мегирифт. Ва вақте ки ба ҳамин монанд як чизи дигар кардам, як эксперименти дигар кардам, маслан вақте ки ба ҳамин модели локалие ки
вақте ки локалӣ шуд, дар аксар маварид қариб дар ҳама ҳолатҳо вай ҳамун миқдори параметраш назар ба миқдори параметрҳое ки ChatGPT дорад ҳазорҳо маротиба камтар аст. Ҳамаги 8 миллиард фарз кардем аз они Llama ё ин ки аз они Qwen вақте ки дар компютери мо насб шудаги аст. Чӣ кор кардам? вақте ки гуфтам ки ба ҳамин Llama вақте ки савол метаҳӣ ва ба ҳамун саволҳо ҷавоб метаҳад. Масалан, ман намедонам дар бораи Эверест ягон чӣ ба ман нақл кун мегӯӣ. Вай дар бораи Эверест нақл мегӯяд ки дар бораи фарз кардем омода кардани бюҷети давлатӣ масалан ё ки бюҷети оилавӣ. Вақте ки ба вай мегӯяд ки бюҷети оилавиро чӣ гуна ман бояд ки тартиб диҳам, вай як роҳу равиша мефаҳмонад худаш, нишон медиҳад. Аммо танҳо як нуқтаи назарро истифода мебарад одатан, чунки миқдори ҳам параметраш камтар аст, гӯем камтар бесаводтар аст, беақлтар аст. Лекин вақте ки дар инҷо як ҳамон пайплайн сохтам, як ҷараён сохтам, цикл, ки аз як тараф чӣ кор мекунад? Якум LLM мегираду 5 нақш, 5 зовия, 5 нуқтаи назара муайян мекунад, ки аз ҳамон 5 нуқтаи назар ба ҳамин масъалаи ман гузоштагӣ нигоҳ кардан дар кор. Масалан, вақте гуфтам ки бюҷети оилавӣ аз нуқтаи назари мутахассиси соҳаи молия, аз нуқтаи назари муҳосиб, аз нуқтаи назари психолог, аз нуқтаи назари ягон мутахассиси дигар, 5 мутахассиса муайян мекунаду 5 маротиба мепурсад аз ҳамин худи зеҳни сунъӣ, ки ҳамин мушкилоти омода кардани бюҷети оилавиро аз ҳамин нуқтаҳои назар ба ман нишон текунад. Яъне ки 5 мақолаи алоҳида мешавад, 5 фикри алоҳида. Ва ҳама ин меравад ба шашум модел, ки вазифаи вай ҳамин 5 та мақоларо хондан, 5 ҷавоб аниқтараш, 5 ҷавоба хондану дар асоси ин 5 ҷавоб ҷавоби худашро сохтан аст. Ва вақте ки ман аҳамият додам, вақте ки шумо истифодабаранда савол метаҳад ба зеҳни сунъӣ танҳо аз як нуқтаи назар, масалан 3 абзац гап менависад. Масалан, аз нуқтаи назари равоншиноси оилавӣ ман фикр мекунам, ки ҳамин бюҷети оилавӣ бояд чунин тартиб дода шавад. Мутахассиси молиявӣ аз нуқтаи назари худаш ҳам як 3-4 абзаци менависад. Лекин вақте ки ба шашумаш мераваду ҳамаи ин чизҳоро муттаҳид карда варианти худаша бояд ки пешниҳод кунад, аллакай 7 абзац, 10 абзац мешавад гап. Модел ҳамун модели дигар нест. Яъне дигар не ки ягон модели дигару калонтару бақувваттар инҳоро хулоса барор кунад. Лекин аз нуқтаи назари ҳамин итератсияҳо, яъне ки ҳамин як масъаларо ҳамун модел якчанд маротиба аз нуқтаҳои назари гуногун баррасӣ мекунад ва як хулоса мебиёрад. Агар ки ҳамин хел кунем, шояд ки дар соҳаи ҳамин вайб кодинг ҳам ҳамин моделҳои хурдтар ҳам як натиҷаи хубтару назаррастар дода тавонанд ва ҳама гап боз ҳам бармеояд аз роҳу равиши истифодабарӣ, аз ҳамон prompt engineering, аз сохтани пайплайн, ҳамон ҷараёни корӣ, ки аз якдигараш чӣ гуна ҳамин чизҳо вобаста аст. Хуб, як хабари охирон монд. Ман фикр мекунам дар инҷа аллакай худат бояд ин хабарро фаҳмонӣ, чунки фиристондӣ дар бораи он ки дастаи ширкати Salesforce як системаи нави худро коркард кардагӣ аст, ки барои сохтани видео, барои сохтани роботҳо вай истифода мебаранд. Ҳамин хабарро худат хубтар фаҳмону ин чӣ хабар буд ва оё чӣ аҳамият дошта метавонад дар рушди зеҳни сунъӣ ва дар рушди хусусан зеҳни сунъӣ масалан дар Тоҷикистон? ин хабари хеле хуш аст аз нуқтаи назари техникӣ. маънои он дар чӣ аст? Маънои он ҳамин аст, ки масалан ҳамон технологияи онҳо, масалан FOF Pred, ӯ ҷунбиши ашёҳоро масалан пешгӯӣ кардан метавонад, ки масалан қадами навбатиашро масалан дар куҷо гузошта мешавад, ё ки айни замон масалан объект дар ин ҷо буд ва як сония пас ин тарафа меравад ё ин тарафа. Масалан асаби он ки дар реал тайм, дар вақти гӯем агар новобаста дар ҷараёни ҷунбиш ҳамон амалҳоро масалан анализ мекунад, қадамҳои навбатиашро фаҳмидан метавонад, ки куҷо мераванд. Дар ин ҷо як ҷиҳати мусбиаш ҳамин аст, ки масалан барои таксиҳо ҳам, барои гӯем агар таксиҳои автономӣ онро истифода бурдан хеле қулай аст, ё ки барои беспилотникҳо ҳам, барое ки онҳо медонанд, ки масалан анализ мекунанд ва мефаҳманд, медонанд, мефаҳманд, ки ҳамон чизҳое ки пеши роҳи онҳоро мегирад кадом тараф ҷунбида истодааст ва онҳо ба кадом тараф масалан бояд ки ҷунбанд, ки то ки ягон ба ҳамдигар зарба нахӯранд. Аз ҷиҳати яъне кадр ба кадр мешавад? бале, дар реал тайм онҳо анализ мекунанд ва мефаҳманд, ки то ки онҳо ба куҷо меҷунбанд.
این چیز در اصل گویم اگر یک ساحه خیلی محدود است، خیلی خرد است که لیکن در اساس این نتیجه های خیلی زیاد گرفته می شود. مثلا در اصل گیریم همه این تکنولوژی های ویینی هستند. مثلا با مقصد استفاده بردن آنها حربی است، با مقصد استفاده بردن آنها در حرب و ضرب ازش مثلا استفاده میبرند و گویم اگر ما ترمیناتور نزدیک شده ایستاده است به ما، اون چیزی که ما در کینوی ترمیناتور دیده بودیم، و اگر از ربات هایی که جنبش رو مثلا پیشگیری کردن نمیتوانند گریختن شود، از چنین ربات ها گریختن خیلی مشکل می شود، برای که هر یک قدمی که ما میبینیم، هر یک میلیمتر یا سانتیمتری که میجنبیم، الکی میفهمد که ما به کدام طرف میل کرده ایستادیم و خیلی تیر خودش رو به همان طرف روان میکنه. در این جهت این چیز خیلی دهشتناک است. لیکن خیلی همچون ترقیات، همچون مثلا استفاده بردن در تکنولوژی گردشدنی، این چیز خیلی منفعتناک شدن میتواند، زیرا شاید که مثلا در اتومبیل ها این چیز همچون اسیستنت استفاده برده شود تا که مثلا آگاه کند راننده را که مثلا از فلان طرف فلان مانع برآمده ایستاده است، تا که راننده یک عمل را اجرا کند که مثلا ترمز را زیر کند یا که سرعت را سست کند تا که برهم خوردن را از بین برند، یا که این چیزها اینتگراسیون شدن میتواند. مثلا این چیزها الکی هست، به مثال رادارها در ماشین ها هست که آنها مثلا مسافه را چین میکنند و همین که نزدیک شد به طور اتوماتیک ماشین را سرعتش را سست میکنند. یکمی نقطه نظر حربیش راست دیگه من خودم فکر نکرده بودم تو وقتی که خودت گفتی در حقیقت می شود، یعنی از همین مدل عیناً همین تکنولوژی استفاده برده باز هم همون سنایپر هم ساخته می شود، مثلا تکمیل دادن ممکنه، یا یراق هم تکمیل دادن ممکن که بلکه می داند که همون چیزی که به طرف وای روانه شده است و پرونده میخواد و من نمیدونم کشتن میخواد، الکه یراق خودش به طور ضروری میجنباند و در مومنت در کاری میپراند، به سمتی در کار میپراند، برای که میدونه که ها عین زمان فرض کنیم همین ابیکت در اینجا جاگیر است، لیکن یک چند ثانیه پس الکه در اینجا میشود یا که یک چند میلی ثانیه پس و الکه میداند که به کجا که حرکت کرده به همون طرف نگاه کرده خودش میپراند. این هم یک گفته خدا تکنولوژی دهشتناک برآمده ایستاده است. خیلی تو در نمیدونم کار کننده های و طرفی حربیش رو پتانسیل حربیش یا فکر کردگی هستن یا کی نه. به هر حال من در اون خبری که خوندم بسیارتر درباره وی بود که بغیر از رابطه یعنی در ساحه استفاده بردن، در ساحه استحصال ویدیو استفاده بردن میشه، چون که خیلی مدل که داند که همین ابیکت یک چند ثانیه پس کجا شدنش ممکن است و کجا در کجا بودنش ممکن، پس همون چیز خودش کشیده میتواند در همین سمت ویدیو میسازد. لیکن جهت حربیش رقم درست گپ در حقیقت دهشتناک میتوبد. خیلی گویم اگر به قربی در 2 روز پیش باز یک خبر دیگر بود که مثلا همین خیلی سیستم اتونومی برای مثلا نابود کردن درون ها ساخته ایستاده‌اند در امریکا و این چیز الکی هست، مثلا زیرا که مثلا برای انسان آنها را قاپیدن و از بین بردن، نابود کردن خیلی مشکل است، لیکن آنها حاضر پروتوتیپش را ساختگی هستند. شاید که این تکنولوژی ها به هم مثلا همین تکنولوژی استفاده شده باشد، مثلا برای درون ها را نابود کردن که خیلی تیز می جنبند و خیلی خرد هستند. آنها مثلا وقتی که فضا رو، وقتی که آسمان رو این تکنولوژی ها مثلا گویم اگر آنالیز کرده می ایستند و هر یک جنبش خردی آن رو میفهمند و این تکنولوژی مثلا میداند که درون به کدام سمت رفته است، وکتور جنبشش رو میفهمد و تیر رو مثلا کمی پیشتر میپراند و همین که درون به جای آن رفته رسید و نابود کرده میشد. مثلا درون ها نیز این چیز رو استفاده بردن میتوانند در عکس حال و میبینند که مثلا همون یراق به کدام طرف جنبیده ایستادند تا که آنها سمت خود را عوض کنند و مثلا از برخورد با تیر خود را ایمن دارند. مثلا خیلی تکنولوژی در حقیقت برای استفاده برای حربیش هست، لیکن مثلا برای گیم اگر ویدیو به هم خیلی شاید لازم شود، لیکن اکو در تاکسی های در این چه ها مثلا در نقلیات اتونومی به خیلی استفاده برش
васеътар шуда метавонад ва сифати масалан бехатарии ин таҷҳизотро автомобилҳоро масалан беҳтар мекунад. ҳай, дар бораи ин хабар ба фикрам бисёр суҳбат кардан мумкин аст. Ин ҳам як боз мавзӯи хеле ҷолиб баша, худат кушодӣ ки як самти ҷолиб баша, ки истифода бурдан дар майдони ҳарбу ва бо мақсадҳои ҳарбӣ, дар ҳамин соҳаи шояд мудофиа бошаду дигар. Яъне ин ҳам дар ҳақиқат як масъалаи мубрам аст, ки технологияҳои зеҳни сунӣ то чӣ андоза дар ин соҳа истифода бурда мешаванд. Ҳай, ягон хабари ҷолибтари дигар бурад дар ин соҳа, бо фикр мекунам дар подкастҳои оянда суҳбат мекунем. хуб, агар ягон гуфтании дигар надошта бошӣ, ба фикрам имрӯз ҷамъбаст кунем мешавад. бале ба имрӯз ба фикрам кифоя аст, метавонем ҷамъбаст кунем. ташаккури зиёд. Ба фикрам ки як анъанаи хуб шуда истодааст. Аз рӯи комментариҳо ҳам мехонам, ки ба мардум писанд омадаги аз подкастамон. Ҳаракат мекунем ки хай боз ҳам подкастҳои зиёдтарро сабт кунем. ва ташаккур ба ҳама барои диққат. Ташаккури зиёд, ки бо мо ҳастед. хай, лайку, шарҳу, репосту ғайра ва ҳоказоро фаромӯш накунед. Ташаккури зиёд барои диққат. Ташаккур, то боздид. Майли додар барори кор.